ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, никоси муҳимтарин хабарҳои рӯз аз шабакаи иттилоъоти ҷаҳонамо дар студия Парвиз Қурбонзода. 8 октябр дар шаҳри Москва президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷаласаи шӯрои сарони кишварҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок ва суханронӣ намуданд. Дар ҷаласа вазъи кунунӣ ва дурнамои ҳамкорӣ дар доираи иттиҳод баррасӣ гардид. 8 октябр дар шаҳри Москва президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷаласаи шӯрои сарони кишварҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок ва суханронӣ намуданд. дар ҷаласа вазъи кунунӣ ва дурнамои ҳамкорӣ дар доираи иттиҳод баррасӣ гардид. аз 1 январи соли 2025 раёсат дар Иттиҳоди давлатҳои мустақил ба ҷумҳурии Тоҷикистон мегузарад ва аз ин рӯ сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронии худ ба муаррифии авлавиятҳои раёсати Тоҷикистон дар иттиҳод таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуданд. земнан таъкид гардид ки яке аз авлавиятҳои асосии раёсати мо ба роҳ мондани муҳокима оид ба беҳсозии фаъолияти иттиҳод хоҳад буд. сарвари давлати мо инчунин таъкид карданд ки дар ҷанбаи сиёсӣ кор барои пешбурди обрӯи мусбати Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар арсаи ҷаҳонӣ ҳамчун иттиҳодияи минтақавӣ идома хоҳад ёфт. таъкид гардид ки ба пешбурди рӯзномаи иқтисодӣ, экологӣ ва фарҳангию гуманитарӣ низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд ки дар рафти раёсати мо таҷлили 80-солагии ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ мавқеи махсус хоҳад дошт. рушди ҳамкории парлумонӣ низ аз авлавиятҳои муҳим номида шуд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид карданд ки дар соҳаи амният ба таҳкими ҳамкории амалӣ дар мубориза бо хавфу хатарҳои амниятӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир хоҳад шуд. дар фароварди суханронӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори итминон намуданд ки қарорҳои дар ҷаласаи имрӯза қабулшуда ба ҳамкории бисёрҷониба дар тамоми самтҳои ҳамёрӣ такон мебахшад. аз рӯи натиҷаҳои нишасти навбатӣ аз ҷониби сарони давлатҳо як қатор қарорҳо ба имзо расид.